хозяйство региона развивается в условиях. Не может не вызвать тревогу. Продолжение такой сценария имеет очень серьезные последствия на обеспечение экономики наших соседних республик, наших соседей, Узбекистан, электроэнергию в Афганистан. На сегодня сейчас основной часть Афганистана это передача электроэнергии в южной части Киргизии, порядка 1,5 миллиарда чистой энергии. Сегодня продолжим нашу конференцию, поэтому я хочу... Огромная катастрофа. Вот сейчас, знаете, на 69-м году это было уже более 4000 кубов в секунду. В свою очередь, этого можно добиться только в результате войны. Конференси мо асосан аз 6 мавзӯи асосӣ иборат аст, ки номгӯи онҳо ба шумо маълум аст. ин мавзӯъҳо мавзӯъҳои асосӣ мебошанд. яке аз ин мавзӯъҳо ин оид ба беҳтар кардани шароити обёрии аҳолӣ, оид ба оби ошомиданӣ аст. яке дигараш ин оид ба идоракунии ҳамгироёнаи об ва ба монанди ҳамин мавзӯъҳои асосие ки аз ҷониби кишварҳо дастгирӣ шуданд ва пешниҳод шуданд дар ин конференс баррасӣ мегардад. хулоса дар давоми 2 рӯз ин чорабиниҳо мегзарад дар алоҳидагӣ ҳар як тематически сессия дар биноҳои дар толорҳои алоҳида мегузаранд дар давоми 2 рӯз ва он хулосаҳое ки дар он ҷо мешавад дар як ҳуҷҷат ҷамъоварӣ карда шуда ҳуҷҷати асосии конференс мешавад ва ин ҳуҷҷати асосии конференс пешниҳод мегардад ба ташкилкунандагони форуми 7-уми ҷаҳонии об ки дар шаҳри Корея баргузор мегардад. Холматов Далер, сармутахассиси раёсати сиёсати обу энергетикаи Вазорати энергетика ва захираи оби Ҷумҳурии Тоҷикистон.